кардана ёд нагиред, зиндагӣ пеш намерад. Ина хотир набароред. Се, чӣ гум, навъе муносибати пул қати кувай аст. Муносибат дорем мо пул қати. Се навъе муносибат дорем. Якум, пула кор кардан. Ҳаме одам пула кор кардан метод, ҳаме одам пула кор кардан метод, як кас зиёдтар, як кас камтар. Дар замин талаби мактабам пула кор кардан метод. Бачо, талаби мактабам мерад, мошина мешуд, пул кор мекунанд. Ҳамту нигоҳ кунед, мусоре бардорад, пул кор мекунад. Подъезда мешуд, занаке ки ҳамин пирунсола, кампиракам пул кор кардан метавонад, фақат камтар, як кас камтар, як кас зиёдтар. Анакун, ин як роҳи муносибати пуле, пула кор кардан, то есть зарабатывать деньги, пула кор кардан. Не ки агар ки ин роҳа шумо интихоб кунед, ин роҳ қати шумо ягон вақт муваффақ намешавед. Пула кор мекунам гуфта, аз паси пул рафтан гиредага, фақат саломатитонро бой метиҳед, умратон мегузарад, вақт мегузарад, даромади шумо зиёд намешавад. Ҳамин камакак даромадтон мешавад, не ки зиёд намешавад, он дараҷае ки шумо мехоҳед, намешавад. Ин як муддати аввал ба шумо ба ёрдам мекунад, баъд не, баъд ин шумо ба зарар мекунад. Чиба ки монда мешавед, хронический усталость пайдо мешавад, то есть ин аста аста ҳамон хронический мондашавӣ зиёд шуда рафта мегирад, саломатӣ аз даст метиҳӣ. Бисёр одамое мо дидем, ки кор карду, баъд аста аста ҳамон кор вай ба зарараш расид. Барои ҳамон қадар ҳаме чи меъёраш қати кор. Дуюм навъи муносибати ману шумо пул қати, пула сохранить кардан, то есть пула пасандоз кардан. Худатон медонед, ки пула пасандоз кардан мушкилтар аст нисбати пула кор кардан. Пула кор кардан осонтар, пасандоз кардан қиинтар. Фаҳмидед? Кор кардан осонтар, а вот пасандоз кардан мушкилтар. Ҳар кас пасандоз кардан наметавад пула. Фаҳмидед? Пасандоз кардан ду баробар, се баробар мушкилтар аст, чем пула кор карданаш. Мумкин ки шумо чандин боро ҳамин худатон ба ваъда кардагӣ бошед: ман ҳамин, ман ҳамин пула расход намекунам, ман ҳамин пула пасандоз мекунам. Ахири оқибат чӣ шуд? Ҳавая кардед ё накардед? Ахири оқибат тонистед? Ман ҳамин пула расход намекунам, мисол, як маҳ ё 2 маҳ ё 3 маҳ ман нигаҳ дошта местам. Ахири ҳам пул дастон ба ҳозир ба ҳаст ё не? Ман боварӣ комил дорам, ки бисёротон вай пула нигаҳ доштан натонистед, вай пул нешуд, бурафт. Накун. Сеюм этапи муносибати ману шумо, сеюм этапи муносибати ману шумо пулқати, ин пула управлять кардан, идора кардан. Ҳама кори қиинтарин дар дунё ин пула управлять карданай. Чунки пула управлять кардан доимо вай шумо ба як, чӣ гум, як эҳсосот аст. Як шумо то хоҳиш мекунед, ки ин кора кунам, то хоҳиш мекунед, ки вай кора кунам. Чандин одамо мебиёд пештон, ҳаме вай одамо предложение метиҳад шумо ба, ҳаме одамо ки вао мехоҳад, ки шумо пултуна вложить кунед проблемаҳои вай ба. Хештун мебиёд, ҳамсоятун мебиёд, додару хоҳартун мебиёд. Медонед, ҳазору якта проблема шумо пайдо мекунед. Як кас донад, ки шумо пул доред, ҳаме проблемаош гардани шумо ба бор кардана сар мекунад. Ана як қисми дига одамо мебиёд, мехоҳад, ки пули шумо қати проблемаи бизнесаша ҳал кунад. А шумо барои вай пул пасандоз кардагитон неку, барои худатон пасандоз кардагӣ, шумо нақшаҳои худатон аст. Ва ё мебиёд, бо баъзеш ба гап пул натӣ, хафа мешавад. Хафа мешаваду мегӯяд, ки ман хай гумон мекардам, ки шумо акун метиҳед, гуфта ман омада будам, ё ин хел, он хел гуфта. Шумо ягон кас ба вай нестед ку, шумо нақшаҳои худатон буда нашуда кор. Одаме ки, диққат кардаистед, пул қати кадом одам муваффақ мешавад? Ва ҳамон одам муваффақ мешавад, ки аз рӯи нақшаи худаш кор кунад. Одаме ки аз рӯи фикри дигаро кор мекунад, аз рӯи фикри халқ кор мекунад, омма кор мекунад ва ягон вақт пеш намерад. Чунки массовый народ, то есть халқи бисёре, ва ё кор надорад нақшаи шумо ба, ё кор надорад ояндаи ҳаёти шумо ба ё ки бизнеси шумо ба, ва ё ҳар якта гапи худаша гуфта мегирад. Бовар кунед, дар даруни мардум як гапҳои лаққи бисёре, ки як гапҳои бенуре, гапҳои нодаркоре, гапҳои ношоиста ҳамақа бисёре ҳаст, ки бовар кунед, на, як гапҳои ҳамақа бисёре ҳаст, ки шумо бояд гӯш кунед. Агар шумо запутаться мекунед, шумо наметавонед, ки ҳама ба маъқул шед. Пайғамбаро ҳама ба маъқул набуданд, шумо ки ҳастед? Пайғамбарои одамо игнорировать карда вай мекарданд, пайғамбароя таъна мекарданд, пайғамбаро мегуфтанд, ки дурӯғгӯ мегуфтанд. Шумо ки ҳастед? Барои ҳама қадар ҳазоре кунед, ки дили мардума ёфтан намешавад, ҳама ба маъқул шудан намешавад. Як қисми одамо ҳаст, ки доимо шумо ва ё ба маъқул нестед. Фаҳмиданед? Як қисми одамо ҳамин хел аст, ки шумо ин дунё ҳамин хел будааст. Статистика чӣ хелай? Статистика ҳамине, ки 10% ё, нигоҳ кунед, я то 10-15 фоизи ҳамин Мардум ҳама вақт против миллати худашай, муқобили давлати худашай, муқобили халқи худашай. Ин дунё ҳамин аз таърих пайдо шуданаш ҳамин хел будай. Фаҳмида истодед? Аз таърих пайдо шудан ҳамин хел омада, омада, омадагӣ. 10-15 фоизи мардум против фарзанди худашай, против додари худашай, муқобили додари хештабори худашай. Фаҳмида истодед? Ин статистика, ина ҳеҷ ки дигоҳ кардан наметавад. Дар як корхона кор мекунед, ҳамон корхона, ҳамон одамо ҳамон корхона ойлик мегирад, фарзандаш мебинад, мехӯрад, бо муқобили ҳамон корхона гап мезанад, бо муқобили ҳамон корхона вай кор мебарад, дуздӣ мекунад, ки ҳамон корхона банкрот мешавад, конце концов. Фаҳмида истодед? Муқобили ҳамон корхона хитригӣ мекунад, ҳаромхӯрӣ мекунад. Ҳаме ҳамино, ҳамон ҳаракатое ки ҳамон одамо мекунанд, ин муқобили мақсади ҳамон корхонаай. Даруни ҳамин тамоми фарзандотон ба дар панҷта, шашта фарзанд доред, ҳамон ба ҳам якта немташ мебурад, ки проблема мешавад ҳама ба дигаро кор карда, ҳава кашола карда мебарад. Ин статистика ҳамин хел будааст. Фаҳмида истодед? Барои ҳамон ҳама ба маъқул шудан ақле не, ҳама ба. Барои ҳамон шумо фикри дигарро қати кор накунед. Хостед, ки сарватманд шавед, фикри ягон кас қати кор накунед, фикри массави халқ қати гӯш накунед. Гапи ягонташа, гапи воя гӯш кунед, ага пеш намеред. Шумо нақшаи ҳаётии худатона донатон дар кор, особенно вақте ки гап дар бораи пулу, гап дар бораи сарватмандӣ мерад, ҳамон вақт ба шумо бурд мекунед. Анакун, маслиҳата ки пурсидантун дар кор? Маслиҳата ҳама одаме пурсед, ки ҳамин кор ба мутахассисай, ҳамин кор ба профессионалай. Мана, мисол гӯем, як бор ман чор бор маслиҳат пурсидаги акои родной худам, чор бор маслиҳат пурсидаги акои родной худам, ҳамин чор борам бой додагӣ. Пештатар будин, ин то солҳои 95, то 2000, то 2001, 2003, 2004, ҳамин чанд боре ки маслиҳат пурсидагам, бой додагам чор бор. Дига ман маслиҳат намепурсам. Як рӯз якта хешбача мана гуфтанд, ки шумо маслиҳат намекунед ва ман калонсол диям, шумо аммо маслиҳат намепурсед. Ман гуфтам: «Гӯш кунед, шумо гаишник ҳастед, ман дар бораи документи мошина шумо маслиҳат мепурсам? Ман дар бораи ман ҳамин корое, ки шумо мутахассисед, ҳамун ба маслиҳат мепурсам. Аз вай корое, ки шумо ҳамун ба маслиҳат мутахассис нестед, ман шумо маслиҳат бояд пурсидан мазмун надорад. Ман бояд аз шумо ин чиза напурсам, чунки ман агар шумо пурсам, шумо маслиҳати дуруст всё равно наметиҳед. Шумо мана, наоборот, калли ман ба шубҳа ҷо мекунед, фикри хом ҷо мекунед». Баъд дута, сета мисол овардам, баъд вай одам ором шуд, баъд вай одам қоил шуд, ки ҳа, дар ҳақиқа ҳамин хел будааст. Нигоҳ кунед, я вақте ки шумо ҳамин фарзандатон касал шавад, пеши ки вай фарзанда мебаред? Пеши духтур мебаред ё ки пеши любой одам? Ҳеҷ мал шумо пеши шофёр намебаред ку, пеши духтур мебаред. Намегӯед, ки ҳа, хайт, ман ту ба боварӣ мекунам, э, ту ҳамин шофёре ку, ту одами калонсоле, ту ман 2 сол калони ё 5 сол калони, биё, ҳамин фарзанди мана оператсия кун, ту ҳамин, ту сантехник ку, ту ҳамин труба пруба ба ҳар рӯз труба резать карда гашти ку, биё, ҳамин фарзанди мана оператсия кун, ту мефаҳми. Ин хел намекунед ку, шумо фарзандатонро пеши духтур мебаред. Ҳаминам ҳамин хелай, ҳамон одаме қати маслиҳат пурсед, ки ҳамин кор ба реально мефаҳмад. Фаҳмидани?